салом дӯстони азиз, худо нигоҳбони ҳамаат бошад ки ҳамавақт дар баъри мардими ниёзманд аст ки кӯмак мекунед. Парвардигор сарбаланд бошед. дӯстони меҳрубон, дар ин мошини Рибинс, мошини беҳтарини Рибинс, як класс Мерседес, бародари азиз, 1998 сол, хуб 2.8 мотораш, газ задагӣ, бензин задагӣ, короче ҳама тарафа мустаҳкам. Камакак мебинем. аз ҳисоби шаб будан ман суратоша мебинам, баъзе видеоша мепартом, тамошо кунед. нарх навош 500,000 ай дӯстон. хоҳиш мекунам кадме да мошин дар кора занг бизане. ба Москвара миёранушу, ба Москвара миёрануш, ҳама тарафа иншоаллоҳ мебинем. дӯстони меҳрубон, салонаш бомба карагӣ, 4 пар балон дора. Ина ки ҳам зимни дора, ҳам бо ледниёш гирифтагӣ дар хона мондагианд. бидуно салон палонша бибин, мошин ба тамоми санаат шад. Хош оста сарос мана. Ба ҳазур. Кожни салон ай дӯстон, кожни салон. Полностью карпета мафет ҷадид бе ҳама бомба. Пинвизарак задагӣ. Ина пропанша нишон ки. Биё. дӯстони меҳрубон нигоҳ кунед, ина газ задагӣ да 1,5 350 то 400 километр мере миёед дӯстон. Барои ки газа мезани мерад. Бо мегӯм ки 2.8 чиш моторш хуб. тамоми санъат мустаҳкам караге. гарчанде солш кӯҳна бошад дӯстони азиз, ки мошин тамоман тенҷа кам суворӣ караге. хоҳиш мекунам рақамҳо дар рӯи экран кадме да мошин дар кора ҳама занг бизанад. бародари меҳрубон, фақат шумо чиёра мегуфте ки мошинои хуб ёве ва мора партӯе. мошини хуб арзон, нархш 500,000. бо агар меган ки ҳамин сухани хуб мора эчаш мебурам, бача сухандон боше, хати чақчақ мени гапота тубурӣ мекунӣ, мегирӣ мошинака суворӣ мекунӣ. худо нигоҳбон, ҳамин мошина мебина сурат ча мемонам, бо видеочаҳои рӯзча мемонам ки бифаҳмем. мутаассифона аз ҳисоби ман ай тарафша нишон битим, аз ҳисоби шаб будан ман ҳама ия нишон додан наметунам, вале ки шаб мақсад мо хати бародаро вохӯрдем. аз барои худо хестем ина видеош карем. мошин тамоман тенҷай, мошин патсан. дӯстони меҳрубон, чикор кунем? ба ҳазур касе ки агар мошин дар корша ҳамаи занг бизанам. кожни салонай ҳама тарафа мустаҳкам, тенҷ карагӣ, балони зимни, ледни, ҳама тарафа хуб. худованд нигоҳбон, дар кадми мошин дар кора. хоҳиш мекунам ҳамон бародаро занг бизанам. ина бо ман суратакоша мебинам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. мошини Рибинс ҳама тарафа хуб, нарх навошам тенҷа. Balonlar zimni pimni hammash. Na, ovay balonlar.